салом мухлисони беҳтарини дунё, шумо қарор доред дар канали Барса тиҷи ва чизе ки матбуотҳо яъне сомонаҳо менависанд, мо дар ин ҷо гап мезанем. Динарӯз видео дар бораи занҳо ва арӯсони футболбозони Барселона баромад. Агар кадоме тамошо накарда бошед, дароед ҳатман тамошо кунед ва нагуфта намонад. Агар ту мухлиси Барселона бошӣ, то ҳатман дар канал обуна шав ва лайки қиматбои худро аз ёд набарор, зеро ин чизҳо барои пешравии канал муҳиманд. Дар ягон ҷо баъз уршинед, мо бошад сар мекунем. зиндагии ман вақтҳои охир ба монанди кити баҳрӣ гузашта истодааст. мумкин бисёриҳо ба мисли ман бошад. як хел хабарҳо ба назари ман хело ва хело ҳам қадима метобад. лекин ман хотиррасон мекунам ки 2 моҳ пеш дар футболи аврупоӣ ҳама ғайбати дар еврокубокҳо бозӣ накардани Манчестер Ситиро мекарданд ва ҳамон вақт Кевин Де Брайн дар ин бора комментария дода буд. мумкин бисёриҳо ҳатто нафаҳмида бошед. ӯ қайд намуд ки роҳбарияти Сити ба бозингарон эълон кард ки ягон ташвиш накашанд. Манчестер ба фикри роҳбарият бояд дар апеллатсия ғолиб меомад ва 2 сола бандро аз онҳо мегирифтанд. худ Кевин қоил шуд ки 2 сол бе еврокубокҳо хело зиёд аст ва қайд намуд ки агар 1 сол банд мебуд, то мумкин тоқат мекард. дар ин бора воситаҳои ахбори умовӣ якчанд овозҳо карданд. Daily Mail менависад ки Сити барои Кевин бениҳоят шартномаи калони рӯғанӣ тайёр дорад ва тайёр аст барои Кевин дастони капитанро диҳад, аз сабаби ки Давид Силва ин тобисон аз даст намеравад. дар ин маврид Sport Yes менависад ки ба Де Брайн Барселона ҳавасманд аст ва нархи Кевин 120 миллион евроро ташкил медиҳад. кадоме аз ин сомонаҳоро бовар кунем, худатон фикр кунед. ман фикр дорам ки аз ҷиҳати молиявӣ Барселона ӯро харидан наметавонад ва пули зиёдатӣ надорад. лекин ман қайд мекунам ки дар солҳои охир Барса 3 бозингар бо нархи 100 миллион евро ҳатто зиёд харидорӣ кард ва айни ҳол ягонтаи онҳо уровни худро дар дастаи катонӣ нишон надоданд. ҳаст воқеое ки рақамҳои футболка ба бозингарон лаънатӣ мешавад, лекин дар Барселона дигар ҳолат аст. дар дастаи катонӣ трансферҳои аз 100 миллион евро зиёд лаънатӣ шудаанд. барои ҳамин хубтараш Кевин Де Брайн ба Барса нагузарад. шумо бошад бародарон дар ин бора фикри худро дар комментария нависед. дӯстон, хотиррасон мекунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Адин XBet мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди Барса тиҷи соҳиби $100 шавед. дастгирии шумо, пешравии мо. дастаи каталонии Барселона 8 май тамринҳои худро сар намуд. имрӯз камакак дар ин бора гап мезанем. дар ин бора худ Барса расман эълон кард. хабар аст ки бозингарон ба база бо формаи варзишии худ меоянд ва ҳамин тавр баъди машқ базаро тарк мекунанд, на даромада бар аз дивалка. ҳамчунин бозингарон машқҳои инфиродӣ мегузаронанд дар масофаҳои тадқиқшуда. дина ҳамаи бозингарони Барса тести коронавирус спориданд ва ҳамааш натиҷаи манфӣ нишон дод. айни ҳол дар Испания ба мисли Германия расман кай сезон бармегардад эълон накарданд. хотиррасон мекунем ки Бундеслига 16 май сар мешавад, аммо Барса тамринҳои худро оғоз намуд ва ин маънои онро дорад ки ба наздикӣ низ дар Испания чемпионат сар мешавад. Ньюкасл тайёр аст барои Барса 80 миллион евро диҳад барои Филиппи Каутино. аҷибаш дар он аст ки дар ин бора Ливерпул эхо хабар медиҳад. ин соҳуна бо Каутино алоқамандӣ дорадам, гӯям хато намекунем. 80 миллион евро мумкин Барселонаро қаноатманд кунад ва ман боварӣ дорам ки дастаи каталонӣ тайёр аст ӯро бо нархи 50 миллион евро фурӯшад, агар ин варианти асосӣ шавад. ва дар маҷмӯъ Ньюкасл метавонад Филиппро боз ҳам арзонтар харад. дар бораи гузариши ӯ гуфтан хело мушкил аст. ман намедонам дар сари Каутино чӣ фикрҳо ва вариантҳо аст. оё ӯ мехоҳад лидери лоиҳаи нав ва клуби бойтарин шавад? бозингари бразилӣ метавонад дар дилхо топ дастаҳои ҷаҳон бозӣ кунад. уровни ӯ ба ӯ иҷозат медиҳад. мумкин агар ПСЖ ба ӯ ин хел пешниҳод мекард, ба ӯ шавқовар буд, лекин Ньюкасл лоиҳаи нав мебошад ва чандин солҳо зур мезанад ки ба уровни топ дастаҳои Англия ва Аврупо барояд. шумо бошад дӯстон фикри худро дар ин бора нависед. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо, пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.